18 январ дар шаҳри Бангкоки, Таиланд, дуюм нашри чемпионати Осиё оид ба бокс миёни ҷавонони то 22 сола оғоз гардид. дар рӯзи якуми мусобиқа варзишгари тоҷик Хусравхон Раҳимов дар вазни 57 килограмм ба ринг баромад. ӯ дар даври аввал бо намояндаи Филиппин Асайлар Еричо рақобат намуд, ки дар натиҷа тибқи қарори доварон бо ҳисоби 1-4 шикаст хӯрд. мушзани дигари тоҷик Абубакр Муродзода дар вазни то 60 килограмм дар даври аввал бо Янг Минги чинӣ нерӯ озмуд. дар ин нерӯсанҷӣ мушзани тоҷик маҳорати воло нишон дода ҳарифи худро сарафканда намуд ва бо қарори якдилонаи довар пирӯзӣ ба даст оварда рохати марҳилаи чорякниҳоиро ба даст овард. рақобатҳои даври чорякниҳои ин вазн 20 январ доир мешаванд. ёдовар мешавем, ки Тоҷикистонро дар чемпионати Осиё боз 5 варзишгари дигар намояндагӣ мекунад. Абубакр Муродзода, Довуд Маҳкамов, Абдумалик Болтаев, Шаҳбоз Ҳаитов, Асадбек Маннонов ва Биби Нишастамохолова дар рӯзҳои баъдии мусобиқот ба ринг хоҳанд баромад.